дуруд. Нишастҳои матбуотӣ дар кишвар идома дорад ва ҳоло чанд хабареро аз рафти нишастҳои матбуотии имрӯза ман Сайёраи Қиёмиддин пешниҳодатон месозам. дар нишасти Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати кишвар дар бораи шумораи ҳолатҳои фавқулодаи табиӣ давоми соли 2023 ба қайд гирифта гуфта шуд. Рустам Назарзода раиси кумитаи мазкур зимни нишасти хабарӣ зикр дошт ки кормандони ин соҳа дар кишвар 557 ҳодисаро ба қайд гирифтанд ки аз ин ҳисоб дар 46 ҳодиса ба иқтисоди ҷумҳурӣ ва аҳолӣ зарари калон расидааст. ҳаҷми маблағи зарар зиёда аз 76.7 миллион сомониро ташкил дода бар асари ин ҳаводис 51 нафар ҷон бохтанд. Аламхон Наимӣ, муовини директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз зиёд шудани кӯмакпулиҳои суғуртаи иҷтимоӣ гуфт. Зикр гардид ки дар соли 2023 ин кӯмакпулиҳо дар корхонаву муассисаҳо ба маблағи 289.9 миллион сомонӣ расидааст. Ин шумора нисбат ба соли гузашта 49 миллион сомонӣ зиёд мебошад. дар соли 2023 ба хадамоти иҷрои назди ҳукумати кишвар 10,912 ҳуҷҷати иҷро оид ба ситонидани маблағи алимент ворид гардидааст. Барно Саидвализода, сардори ин ниҳод, зимни нишасти хабарӣ ҳамзамон таъкид дошт ки аз ҷониби иҷрочиён ба манфиати модару кӯдак дар ин давра зиёда аз 33 миллиону 300 ҳазор сомонӣ маблағи алимент ситонида шудааст. дар нишасти хабарӣ хадамоти зиддинҳисорӣ назди ҳукумати кишвар сабаби боло рафтаи нархи сӯзишворӣ дар соли 2023 шаҳр дода шуд. зикр гардид ки сабаби асосии он ноустувор будани арзиши як тонна сӯзишворӣ дар давлатҳои содиркунанда ва ҷорӣ гардидани баъзе монеаҳо аз ҷониби ин кишварҳо ба ҳисоб мерафт. ба гуфтаи ниҳоди мазкур дар соли 2023 нархи як баррел нафт аз 84 доллари моҳи январ ба 92 доллар дар моҳи сентябр баробар гардидааст ки ин ҳама омил сабаби болоравии нархи сӯзишворӣ дар Тоҷикистон гардид. шарҳи бештари хабарҳоро метавонед аз сомонаи мо cw.javonun.tj мутолиа намоед. хуш бошед.